ҳамакнун дар идомаи роҳрави худ, ана роҳи худ аз роҳгузаре ки бисёр барои ман писанд омад, диданиам ҳаст, яъне боғи парчам расидем. ин боғи парчам аст. ман ҳамин парчами боҳашамате ки дар дунё шояд аз ин баландтар набоша ва шунидем ки Арабистони Саудӣ аз ин бозам баландтар сохтааст, вале баъд аз мо, яъне нахуст мо баланд сохтем ва баъд Арабистони Саудӣ, Ал-Арабия Ас-Саудия. бисёр зебо аст, не роҳрав. агар кӯдакон омада дар ин атроф чарх зананд, фикр мекунам бисёр шод хоҳанд шуд ва шод кардани кӯдак ҳам аз ҷумлаи тарбияе ҳаст ки волидон бо мудом бояд барои фарзанди худ таъмин намуда бошанд. бале, дарахти гилос, паррандаҳои кафтари бисёр зебо атроф чарх мезананд. диданию шуниданию воқеан бале, роҳрав атрофи роҳрав ман раҳ мезанам. зебо аст. боғи парчам, як бор дигар нигоҳ мекунем, парчами зебои ватан ки дар ин гармӣ хомӯшона сукут кардааст. бале, ҳарорати гармӣ ҳам хеле зиёд аст, хеле баланд аст ва инсон дар ин ҳолат сукут мебарзад, монанди маҷнунбед. маҷнунбеде мебинем ки дар канори об сукут ихтиёр кардааст. бубинед роҳрав, дарахтҳо тару тоза ҳама гуна. ва ин ҷавоне мебинем киштию қайиқро, баргро аз об тоза мекунад. мо киштию қайиқ бисёр хуб, зебо ва ҳамон вожае ки мо доим истифода мекунем, дидани ана ҷои бозӣ барои кӯдакон ҳам будааст. ин ҳам хуб, ин ҳам пешравӣ, ин ҳам ободӣ, яъне нишон аз ободӣ ана ҳамин минтақа. мо мегзарем як бор дигар ба парчами бузурги ватан менигарем. бисёрам калон, зебо. хоб, идомаи роҳрави мо дар боғи парчам. бале, дарахтони зебо, гулгашт, диданию минтақае ки инсон чӣ субҳ чӣ шом агар мурор кунад, қадам занад, табъи дили волида хоҳад дошт. ҳамон тавре ки табибон қайд мекунанд, мефизояд нури чашми одамӣ дар чанд чиз, дар зару дар мусҳафу шайхи кабиру шоҳи асру. бозам дарахтону сабзаву яъне манзарҳое ки инсонро дилхуш мекунанд. бале, манамин идомаи боғи парчам аст. сухно рафта истодааст. мо дорем ба дигар самт ҳаракат мекунем. бале, ин дарахтоне ҳастанд ки рости ман ҳам номи онҳоро намефаҳмам. бубинем чӣ қадар дарахтони ороишӣ, инҳоро дар умум дарахтони ороишӣ гӯён ҷони худро халос мекунем. вале фикр мекунам ки бо ин як ибора халос шудан иҷозат нест. дар оянда тасмим хоҳем гирифт ки бо нафарҳое ки ин дарахтонро медонад суҳбат дошта бошем ва маълумоти мухтасар ё кӯтоҳтар дар бораи ҳамин бозам фавора дар маркази алавии парча дӯстони хориҷӣ ҳам аз ин ҷо истифодааш мо дидан хоҳанд кард. инҷо шомгоҳ афроди зиёд барои дидан меоянд. мо ки бо осорхона мерасем, ҳамзамон чанд навора худашон фавора ҳам аҷоиб фаворҳое ки агарчи гарм аст вале як лаҳза салқинӣ дорад, кӯтоҳатар бошад.
خب ما ویدیو رو داریم خواهد میکنیم تصمیم بودیم با استیشن